дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри норак бинои маркази адлияро ба истифода супориданд. маҷмаи хоҷа муфарраҷ дар болооби дарёи хонақоҳ ёдгории нодири бостонӣ кашф гардид. ноҳияи ашт ғолиби бистрӯзаи дуюми мавсими пахтачинӣ гардид. хусраво ҷашни меҳргон омад. боздиди раиси шаҳри панҷакент аз ҷамоати деҳотӣ фароб. борону барф, пешгӯии ҳаво дар тоҷикистон. сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри нораки вилояти хатлон идома ёфт. дар шаҳри норак нахуст пешвои муаззими миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои маркази адлияро ба истифода супориданд. бинои марказии адлия бо тарҳи меъмории миллӣ ва унсурҳои муосири шаҳрсозӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва маблағгузории вазорати адлия ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд карда шуда аз таҳхона ва 4 ошона иборат аст. дар ошонаи якуми бинои маркази адлия равзанаи ягона, китобхона ва толори ақди никоҳ ҷойгир мебошанд. дар ошонаи дуюми бино ҳуҷраҳои корӣ барои кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва дар ошонаи сеюм ҳуҷраҳои кории идораи нотариалии давлатӣ, муассисаи давлатӣ, маркази ёрии ҳуқуқӣ ва нозироти корҳои ислоҳии сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар шаҳри норак ҷойгир мебошанд. дар ошонаи чорум меҳмонхонаи замонавӣ сохта шудааст ки бо 4 ҳуҷраи барҳаво барои 8 нафар пешбинӣ гардидааст. ҳуҷраҳои меҳмонхона стандартӣ ва люкс буда дорои шароити ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошанд. аснои шиносоӣ бо имконияти фароҳам гардида дар бинои мазкур пешвои муаззими миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз иҷрои корҳои сохтмонӣ изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид карданд ки бо истифода аз шароити арзандаи корӣ кормандону мутахассисони мақомоти адлия бояд дар самти амалисозии босамари стратегияву барномаҳои давлатӣ, хизматрасониҳои саривақтиву босифат ба аҳолӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва тарғибу ташвиқи одобу маърифати оиладорӣ аз ҳарвақта дида бештар фаъолият намояд. аз ҷониби мутахассисони шӯъбаи бостоншиносӣ ва сиккашиносии осорхонаи миллии тоҷикистон маҷмаи бостонии хоҷа муфарраҷ воқеъ дар болооби дарёи хонақоҳи ҷамоати деҳотӣ хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор кашф гардида ба қайд гирифта шуд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. ин кашфиёти бостонӣ дар давраи истиқлолияти давлатии тоҷикистон дастоварди нодири таърихию фарҳангӣ маҳсуб мешавад. маврид ба зикр аст ки кашфиёти маҷмаи бостонии хоҷа муфарраҷ дастоварди нодир дар илми бостоншиносии миллӣ буда таи 10 солаҳои охир чунин бозёфти дорои аҳамияти байналмилалӣ дар минтақа ба қайд гирифта нашуда буд. ёдовар мешавем ки ёдгории бостонии хоҷа муфарраҷ дорои хусусияти нодири бостоншиносӣ, эпиграфӣ, фарҳангшиносӣ ва мардумшиносӣ мебошад. таҳқиқҳои аввалин дараҷа бозгӯи онанд ки маҷмаи бостонии хоҷа муфарраҷ гуногун ҷабҳа буда аз ҷузъҳои бостонӣ тасвирҳои рӯйсангӣ, меъморӣ қалъа ва манора, эпиграфӣ хатҳои давраҳои гуногуни таърихӣ, ҳиндуорёӣ, юнонӣ ва арабӣ, инчунин мардумшиносӣ, қабрҳои давраи аввали исломӣ иборат мебошад. дар маркази шаҳри хуҷанд маросими қадришносии ғолибони бистрӯзаи дуюми маъракаи пахтачинӣ баргузор гардид. дар ҷамъомади тантанавӣ раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода, раисони шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони сарраёсати кишоварзии вилоят, хоҷагиҳои пешқадами пахтакор, фаъолону кормандони ташкилоту идораҳо иштирок доштанд. чуноне ки иттилоъ доданд, дар бистрӯзаи дуюми маъракаи пахтачинӣ ноҳияи ашт сазовори ҷойи аввал гардид. кишоварзони ноҳияи ашт аз аввали мавсим 14040 тонна пахта ҷамъоварӣ намуданд ки ба 82% нақша баробар аст. ҷойи дуюмро пахтакорони ноҳияи Зафаробод соҳиб шуданд. кишоварзони ноҳияи Зафаробод то имрӯз 20894 тонна тиллои сафедро ба хирман супориданд ки ба 68.4% нақша баробар аст. дар миёни ҷамоатҳои вилоят ҷамоати деҳоти навбаҳори ноҳияи Масчоҳ беҳтарин дониста шуд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни суханронии хеш таъкид намуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят баҳри дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат оид ба рушди соҳаҳои мухталифи иқтисодиву иҷтимоӣ аз ҷумла соҳаи пахтакорӣ ва бо ин мақсад таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хом ва тавассути ин таъсис додани ҷойҳои нави корӣ як зумра корҳои назаррасро
ба анҷом расонд. ҳамчунин дар 20 рӯзаи дуюм пахтакорони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нақшаи пешбинишударо 102% иҷро карданд. раиси вилоят аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ғолибони мусобиқаи давраи дуюмро бо ин зафари меҳнатӣ табрик намуда ба онҳо комёбиҳои нав ба навро таманно намуд. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашнҳои миллии Наврӯз, Сада ва Меҳргон аз нав бо тамоми шаҳоматашон эҳё гашта ҳамасола бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил карда мешавад. дар маркази шаҳри Панҷакент таҷлили ҷашни Меҳргон бо садои дафу карнай оғоз шуд. кишоварзон ба ифтихори ин ҷашни аҷдодӣ ҳосили заҳмати худро ки аз гандуму шолӣ, себу ангур, анвои гуногуни сабзавот иборат буд, барои ин ҷашнҳоро ба намоиш гузоштанд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дидан намуда бо деҳқонон суҳбати гарму самимӣ анҷом дод ва иштирокчиёни ҷашн сокинони шаҳр ва хоса кишоварзонро бо ин иди миллӣ ҷашни ҳосилу фаровонӣ арҷгузорӣ ба заҳмати деҳқонон шодбош гуфт. ба ифтихори ин ҷашни аҷдодӣ ба фаъолони соҳаи кишоварзӣ сипосномаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим гардид ва барои иштирокчиён барномаи ҷолиби ҳунарии санъаткорони шаҳр пешкаш шуд. طبق نقشه بازدیدها از جماعت‌های دهات این نوبت رئیس شهری پنجکент عبدالخالق خالقزاده در زمینه دستورهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و سپارش‌های رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده از جماعت دهاتی فراب بازدید نمود. سفر کاری رئیس شهر از این جماعت از آشنایی با رفت خدمت سرحدبانان در دیدبانگاه سرحدی مستقر در حدود جماعت دهات آغاز شد. رئیس شهر با شرایط خدمت سرحدبانان شناس شده با افسران و سربازان صحبت نمود و به آنها یک مقدار مواد خوراک چون تحفه تقدیم کرده شد. در رفت سفر رئیس شهر همچنین با فعالیت مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی رقم 10 و 54 بیمارخانه منطقوی ده، کوپراتیو تجارتی غیلانیان، رفت ساختمان مؤسسه تعلیمی در محله نوبنیادی ده شناس کردید. در صحنه بینای مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 54 رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با فعالان جماعت دهات ملاقات انجام داده با درخواست و پیشنهادهای آنها پاسخ گفته به مسئولان جهت حل قانونی آنها دستور داد. در رفت صحبت و ملاقات ها رئیس شهر توجه فعالان جماعت دهات را به وسعت دادن کارهای آبادانی، استفاده با ثمره هر قطعه زمین، راه اندازی درست تعلیم و تربیت در مؤسسه های تعلیمی، آماده نمودن جوانان به خدمت حربی، آمادگی ها به جشن 35مین سالگرد استقلال دولتی تاجیکستان جلب کرد. امروز هوا در تاجیکستان تغییر یابنده شده در برخی از نواحی باران میبارد. خبر میدهد اگنسی آب و هواشناسی کشور. با اطلاع منبع ولایت سوخت را هوای تغییر یابنده فرا گرفته در وادی‌ها در بعضی حالت‌ها باران و در ناحیه‌های علایده کوهی برابر باران برف هم در نظر است. حرارت در وادی‌ها شبانه 6-11 درجه گرم، روزانه 12-17 درجه گرم. در ناحیه‌های کوهی شبانه از 2 درجه خنک تا 3 درجه گرم، روزانه 4-9 درجه گرم می‌شود. در شهر و ناحیه‌های تابع مرکز قسماً باران پیشگویی شده، در بلندی‌های زیاد از 2000 متر برفریزی سست به عمل می‌آید. حرارت در وادی‌ها شبانه تا 7-12 درجه گرم و روزانه 15-20 درجه گرم. در ناحیه‌های کوهی شبانه 2-7 درجه گرم، روزانه تا 10-15 درجه گرمی می‌رسد. در شهر دوشنبه هوای قسماً ابرناک شده، در بعضی حالت‌ها باران می‌بارد. پیشگویی می‌کنند آب و هواشناسان. حرارت شبانه 8-10 درجه و روزانه 15-17 درجه پیشگویی کرده می شود. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.